нахуствазири Русия Михаил Мишустин бо Қои Расулзода сарвазири Тоҷикистон сӯҳбати телефонӣ анҷом додааст. Гуфтугӯи нахуствазирон дар поёни рӯзи 7 апрел сурат гирифт. Ба иттилои дафтари матбуоти ҳарду ҷониб мавзӯи асосии сӯҳбат хуруҷи коронавирус ва тадбирҳо барои пешгирӣ аз паҳншавии он дар қаламрави ду кишвар буд. Расонаҳои Русия иттилоъ доданд, ки дар ин сӯҳбат бозгардони муҳоҷирони тоҷик ба ватанашон низ арзёбӣ шудааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Хуб, оё ҷузъиёти дигаре аз ин сӯҳбат дар даст аст ё не? Салом Шаҳло. Иттилоъ дар мавриди гуфтугӯи ду нахуствазир хеле маҳдуд аст. Дафтарҳои матбуоти ҳарду ҷониб бо нашри хабарҳои кӯтоҳ иктифо карданд, аммо ҷолиб ин ки маълумоте ки нашр шуд аз ҳам фарқ мекунад. дафтари матбуоти ҳукумати Русия мегӯяд, дар ин гуфтугӯ масъалаи бозгардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия қарор доранд матрах шуд. Аммо дар иттилоъе ки расонаҳои давлатии Тоҷикистон нашр карданд, дар бораи бозгардонидани муҳоҷирон аслан чизе гуфта намешавад. танҳо таъкид шудааст ки Расулзода дар ин сӯҳбат имконияти содироти маҳсулоти кишоварзии барвақтии Тоҷикистон ба Русияро матрах кардааст. Тоҷикистон солҳост ки аз Русия мехоҳад барои содироти маҳсулоти кишоварзиаш шароит фароҳам кунад, аммо ҳанӯз ҳаҷми содироти кишвар ба Русия ночиз аст. Абдулло, бубин, имрӯзҳо садҳо нафар муҳоҷирон ки қабл аз хуруҷи вирус билети бозгашт ба Тоҷикистонро доштанд, акнун дар Русия банд монданд. Пас аз ин гуфтугӯ масъалаи бозгашти муҳоҷирон, ташкили парвозҳои вижа дар назар ҳаст? На Шаҳло, як мақоми баландпоя ки масъули робитаи Тоҷикистон ва Русия аст гуфт, то поёни моҳи апрел мавзӯи ташкили парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Русия аслан матраҳ нест. ӯ гуфт, то мӯътадил шудани вазъият беҳтар аст муҳоҷирон дар ҷойҳои зисти худ боқӣ бимонанд, чун бо пас шудани хуруҷи вирус қарор аст ширкату корхонаҳо дубора фаъол шаванд ва ҳамагӣ ба нерӯи корӣ ниёз хоҳанд дошт. ин мақомдор гуфт, аз мушкилоте ки имрӯзҳо муҳоҷирон рӯ ба рӯянд огоҳ аст, аммо бо бозгаштан онҳо на мушкили худ ва на мушкили хонавода ва дар маҷмӯъ кишварро низ кам намекунанд. чун бо бозгашти худ муҳоҷирон 14 рӯз дар карантин қарор мегиранд ва баъди бозгаштан ба Русия низ зери карантин хоҳанд буд. ба таъкиди ин мақомдор ба гумон аст ки дар ояндаи наздик марзҳои Русия боз шавад. бинобар ин қисме аз муҳоҷирон ба ин ҷо омада наметавонанд ва аз ин рӯ бо анҷом ёфтани карантин дар бозор талабот ба нерӯи корӣ якбора зиёд хоҳад шуд ва онҳое ки имрӯз корашонро аз даст доданд кор хоҳанд ёфт. ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон, дар Русия ҳоло 486 000 нафар муҳоҷирон қарор доранд, аммо мақомоти Русия шумораи муҳоҷиронро аз 1 миллион нафар биштар мегӯянд. даромади ҳар чорумин хонавода дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷират аст. Хуб, сипос Абдулло барои тавзеҳ. ва муҳоҷирони азиз, тавре шунидед, бо вуҷуди он ки шумо билет дар даст доред ва ҳатто ҳафтаҳо дар фурудгоҳҳои Русия интизори рафтан ба Тоҷикистон будеду ва ҳоло низ мунтазиред то 1 май ягон парвоз аз Тоҷикистон ба Русия ва ё баръакс дар нақша нест ва аз ҳама даъват мешавад ки худро сарсон накунанд. ҷоиз ба зикр аст ки имрӯз парвози вижаи Somon Air бо шаҳрвандони хориҷӣ ба Мюнхени Олмон сурат гирифт, аммо дар ширкати Somon Air нагуфтанд ки ин ҳавопаймо дар бозгашт кадом мусофиронро меорад. Somon Air гуфт, як парвози махсуси дигар ба шаҳри Франкфурти Олмон аз рӯзи 17 то 20 апрел бояд сурат бигирад ва дар Олмон низ 36 нафар тоҷикони